салом дӯстони азиз, аллакай пай бурдед ки дар навори имрӯза кадом намуди дастур яъне шуморо интизор аст. Бале, дар ҳақиқат бо ҳам имрӯз як намуд ширинӣ бомаззаи бо номи причударо омода мекунем. Чӣ тавре дидед? 600 грамм ордро бо 400 грамм сливични масла, яъне дар аввал сливични масларо аз тёрка мегузаронем дӯстони азиз, каме дигар намак илова мекунему ана ҳамин гуна оҳиста оҳиста яъне умочак мекунем ва баъд як стакани калони дигар ширро ҳамроҳ намуда ҳатман ки як пачкаи дигар аз рихитро фаромӯш накунед. Ҳамаашро дӯстони азиз ана ҳамин гуна мешӯрем ва як тестаи на мулоим ва на сахт бояд омода шавад. Ба 5 зуола тақсим кардам. шумо метавонед ки дилхоҳ яъне ба зуолаҳо тақсим кунед ва мемонем 10 дақиқа яъне рӯ гирад. То рӯ гирифтани зуолаҳои мо дӯстони азиз барои кремаш 2 қуттии варёни сукушонка ва як қуттии дигар сукушони малакҳоро ҳамин гуна бо миксер лад задам, то ин ки ҳамааш хуб омехта шавад. Баъд аз рӯ гирифтани зуолаҳо ҳамин гуна дар пушти лист яъне тунук мекунем, каме сурох мекунем ки то ин ки ҷамъ нашавад. Дар ҳарорати баланд дӯстони азиз дар муддати 10 дақиқа 15 дақиқа яъне аз тафдони шумо вобаста аст ҳамин гуна пухта мегирем ва ҳар як қабаташро ба гармияш крем олида ва ҳатман ки чормағзи майда кардаро ҳам фаромӯш намекунем. Ҳамаашро болои ҳам дӯстони азиз крем мемолем, чормағзи майда карда мепошем ва мегузорем ба муддати на кам аз 10-12 соат то ин ки ана ҳамин кремро ба худаш шафида бигирад. Ин буд дастури имрӯза дӯстони азиз. То наворҳои оянда худованд ёру мададгоратон бошад.